ассалому алайкум азиз тоҷикои олам. Дар бораи чӣ гуфтем шумо ки орзу ки кардем орзутонро интизор шавем ки орзутонро кай мерасем. Ман шумо гуфтам ки ман орзу кардам барое ки қуронаро гирифтам, баъди 8 сол ба орзум расидам, рафтам сафар кардам омадам. барои фарзанд 20 сол пас фарзанд доштам. бо барои духтуриро мисол аз худ кардан қариб 30 чанд сол гузашт ки ба ман духтурӣ дохил шудам, духтурӣ хондам. бо барои яна чи намечмена ютуба аз соли 2018 мехостам ки дар ютуб сайт дошта бошам ки мисол дарсома мисол ки суханҳои мисол ки дар бораи дини ислому ҳадиси пайғамбар саллаллоҳу алайҳи расонам бини 2018-2024 6 сол пас бадгим сайт шуда тонистам дар интернет. барои ман яку зиндагӣ бе орзу ширин набуд, зиндагиро орзу ширин намуд. бояд ки мо орзу кунем, аз паси орзуҳомон равем. орзу ки кардем орзуро бояд амалӣ кунем. орзуро ки амалӣ кардем ба чӣ меша дар амал ҷорӣ кишид, нурон ало нур мешавад. ман ин аз соли 2018 мехостам ки дар интернет вайшавам сайт дошта бошам, лекин 2024 ба сайт шуда шуд. вале ноумед наштам, яке ноумед набояд шуд аз гузашти аём. ҳар шом ки вес паси он саҳаре аст. лекин орзу бояд кунем. зиндагӣ бе орзу ширин набуд. зиндагиро орзу ширин набуд. орзу бояд кунем. лекин орзу ки кардем орзуи ба забон не, орзуи ба амал. орзуро кардем, аз пасаш мешӣ. чӣ қадр пасаш мешӣ? Давом мекунӣ. 1 сол пас, 2 сол пас, 3 сол пас, 6 сол пас, мисоли нама 6 сол пас ютуб, 8 сол пас, 8 сол пас хориҷа рафтам, 20 сол пас, 10 сол пас. аллоҳ таоло мега ки он чӣ ки дод неъмат аст, он чӣ ки надод ҳикмат аст. дар насиб мо ки ҳамун чизе ки муносиб мувофиқ бошад худованд метиҳад. набошад наметиҳад. ки нама хона надорам, бе хона дар як ҷои иҷора мешинам, баъд шинам гира кунам, баъд чӣ мегӯянд да одамо дарду дил кунам, алам кунам ки ман хона надорам, чӣ кунам. мисол не, албатта ки не, дар насиб ки нест. набудай хона худованд дод, хонаро бо ман хонаро додам, ҷияномда ёрдам кардам. мисол барои ҳамин бояд ки инсон чизе ки худованд ки надод банда дада, ӯ ҳикмат аст. инам прописка надорам дар Тоҷикистон, бачи бишинем ба зиқшам прописка надорам, хона надорам. таваккал ба аллоҳ таоло, ба раҳмати худованд зиндагӣ мекунам. бале, прописка нест, раҳмати худованд ҳастай. хона нест, раҳмати аллоҳ таоло ҳастай. барои ҳамин раҳмати худованд ҳастай, ба раҳмати аллоҳ таоло таваккал ба аллоҳ таоло зиндагӣ мекунем. мегӯяд дар ояти қуръон ки таваккал кунем ба аллоҳ таоло, ба дурустӣ ки аллоҳ таоло таваккал кунандагонро дӯст медорад. маро худованд дӯст дорад, дигар ягон мушкиле бояд ки ман фикр накунам. вақте ки моро аллоҳ таоло ки дӯст дорад, ягон мушкиле бояд мо фикр накунем, барое ки аллоҳ таоло худаш беҳтар медонад ки чӣ ва дар куҷо ва чӣ гуна барои мо муносиб асту ва чӣ барои мо лоиқ аст. мегӯяд барои ки аллоҳ лучши знает ҳаст. мо мегӯем ки он чӣ дилат хоҳад он шавад, он чӣ худо хоҳад он шавад. барои ҳамин ноумед шудан дар кор нест. ноумед ҳеҷ гоҳ бояд ки мо нашавем. ноумед не ку дунё бо умед, шайтон ноумед. шайтон барои чӣ ноумед? барое ки аллоҳ таоло аз даргоҳаш ронд. аммо бо умед ҳастем ки барое ки мо бандаи аллоҳ таоло ҳастем. беҳтарин махлуқи рӯи дунё инсон ҳастем. ба он шарте ки бо аллоҳ таоло чӣ бошад, робита дошта бошаду бо аллоҳ таоло бовар дошта бошаду ва бандаи дӯстдоштаи аллоҳ таоло бошад. бандаи дӯстдоштаи аллоҳ таоло шудан душвор нест, аммо агар инсон хоҳад мешавад бандаи дӯстдоштаи аллоҳ таоло. бале, хоҳад мешавад. нахоҳад ба баҳона меҷӯяд. дар ислом зиндагӣ кардан душвор аст, бандаи дӯстдоштаи худованд будан душвор аст. не, душвор нест. хоҳем бандаи дӯстдоштаи худованд мешавем. бале, зинда саломат хона вода сарбаланд бошед ҳаматони азизи меҳрубон.